Бисмиллаҳир Роҳманир Роҳим. Алҳамду лиллаҳи вассалоту вассаламу ала расулиллаҳи ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ва ман валаҳ. Аммо баъд, Шайхул Ислом қаддасаллоҳу рӯҳаҳу ва таййаба сароҳ дар Ақидаи Восития гуфтанд, ки ва мин усули аҳлис суннати вал ҷамоати ат-тасдиқу бикароматил авлиё. Аз усули аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки тасдиқ кардани каромоти авлиё. Каромот ҷамъи каромат, яъне икрому эҳтиром. Авлиё ҷамъи калимаи валӣ, валӣ дӯст тарҷумаш, авлиё дӯстҳо. Мурод аз авлиё яъне дӯстони Аллоҳ таоло. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло киҳо дӯстонаш аст, дар сураи Юнус баён кард, гуфт ки: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Огоҳ бошед, дӯстони Аллоҳ таоло, авлиёи Аллоҳ таоло шахсиятҳое ҳастанд, ки لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, яъне инҳо шахсиятҳое ки вақти маргашон, вақти марг, Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло моро устувору собитқадам гардонад, дар он лаҳза бисёр вақти нозук ҳаст. Шайтон ҳам бо тамоми қувваташ омада даъват мекунад, ки то ин ки банда аз дунё кофир гузарад. Ва дуои пайғамбарҳо ва дуои солиҳон ин аст, ки توفني مسلما وألحقني بالصالحين, маро аз ин дунё мусалмон мирон. Бинобар ин дар ҳамин лаҳза ба авлиёи Аллоҳ таоло гуфта мешавад, ки لا خوف عليكم, барои шумо хавф нест. Ин аз ҷониби фариштаҳо мешавад, агар хитоб шавад, ва худи онҳо ва чӣ хеле ки дар ин сура Аллоҳ таоло хабар медиҳад: لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Барои шахсони авлиёи Аллоҳ вақти маргашон хавф нест. Хавф аз чӣ? Хавф аз он чизое ки дар пеш онҳоро мунтазир аст. Дар пеш аввал супоридани ҷон аст, сипас ба сипор шудан ба сӯи қабр аст. Баъд аз он, вақте ки ба қабр гузошта мешавед, суоли Мункир ва Накир ҳаст. Мункар ва Накир мегӯянд аксари мардуми омма ва аксари аҳли илм, лекин баъзе уламо мегӯянд, ки Мункир ва Накир аст қавли саҳеҳ. Хоб, вақте ки Мункир ва Накир суол медиҳад, оё банда аз ин имтиҳон мегузарад ё намегузарад, як хавф аст дар пеш, азоби қабр аст, сипас то рӯзи қиёмат зиндагӣ дар қабр, ҳаёти барзах, сипас рӯзи ҷазо, зинда шудани дубора рӯзи қиёмат бо амри Аллоҳ таоло, сипас 500 сол дар мавқиф, дар маҳшаргоҳ рост истодан, сипас омадани Аллоҳ таоло ва ҳисобу китоб. Ин манзараҳо манзараҳоест, ки пайғамбарҳоро ба тарс оварда буд. Пайғамбарҳо рӯзи қиёмат метарсанд. Яъне вақти марг инсон байни хавф аз мустақбал аст, ояндаи ман чӣ мешавад, ва байни ғамгинӣ аз ин зану фарзандоне, ки ҳоле ба балоғат нарасидиянд, фарзандоне, ки хонадор накардааст, қарзҳое, ки соф накардагӣ буд, доду гирифтҳое, ки васият кардан ба дига фурсат наёфт. Агар ҳамин вақт ба яку якбора марг биёд, инсон ҳам ғамгин мешавад, ҳам метарсад. Ғамгин аз гузашта, ғамгин ба умури дунё ва моли дунё ва хешовандон мешавад, метарсад аз даҳшату ваҳшати қабру қиёмат. Аллоҳ таоло чӣ мегӯяд? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Огоҳ бошед, авлиёи Аллоҳ таоло шахсиятҳое ҳастанд, ки онҳо на хавф доранд аз пеш, аз азоби қабру қиёмат, ва на ба қафо ғамгинӣ доранд. Онҳо кӣ ҳастанд? Аллоҳ таъоло ки аллазина аману ва кану яттақун. Авлиёи Аллоҳ таъоло онҳое ки имон оварданд ва тақводор ҳастанд. Бубинед, ду сифат аст. Авлиёи Аллоҳ таъоло фақат хоси сӯфиҳо нест, хоси пирони онҳо нест. Ҳар як бандаи мӯъмини тақводор авлиёи Аллоҳ таъоло аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуфтанд? Рубба ашъаса ағбара мадфӯъун билабвоб лав ақсама алаллоҳи лаабарраҳ. Гоҳо гуфтанд, як бандаи мӯйҳо шона накарда, либосҳош хоколуд, мадфӯъун билабвоб, дар зери дарҳо дафн карда мешавад. Мардум ба хонашон таклиф намекунанд. Омадааст, гӯем, хай, мегӯянд, мунтазир шавад ё равад, қабул намекунанд. Хостгорӣ равад, таҳқир мекунанд. Лав ақсама алаллоҳи лаабарраҳ. Агар ба номи Аллоҳ қасам хӯрад, Аллоҳ қасамашро иҷро мекунад. Ҳамин авлиё аст. Бинобар ин ҳазрати Абу Нуайми Асбаҳонӣ як китобе навиштанд, Ҳилятул Авлия номаш. Дар ҳамин Ҳилятул Авлиё номҳои авлиёҳоро зикр карданд, киҳо авлиё ҳастанд ва чӣ сифатҳое доштанд. Авлиёи рақами як Абубакри Сиддиқ зикр карданд, баъд Умар ибни Хаттоб, баъд Усмон, баъд ҳазрати Алӣ, баъд боқимонда 10 ёрони биҳиштӣ ва ҳамин хел дигар саҳобаҳо, баъд тобеин, баъд табаа тобеин, баъд имомҳо ва уламо. Бинобар ин баъзе уламо мегуфтанд, ки агар олимҳо, толибилмҳо авлиёи Аллоҳ таоло набошад, дигар Аллоҳ таоло авлиё надорад, мегуфтанд. Ва дар ин оят Аллоҳ таоло барои мо баён кард, ки авлиё ки аст. Аллазина аману, онҳое ки ба Аллоҳ таоло ва ба рӯзи қиёмат ва ҳар чи хабаре ки Аллоҳ таоло хабар додааст имон оварданд, ва кану яттақун, ва тақводор ҳастанд. Тақворо мо дар дарсҳои гузашта таърифи онро баён кардем, ки беҳтарин таърифе ки баён шудааст, таърифи Талқ ибни Ҳубайб. Гуфтанд, ки тақваллоҳ ан таъбудаллоҳ ала нурин миналлоҳ тарҷу савобаллоҳ. Тақвои Аллоҳ чи аст? Ин ки Аллоҳ таолоро ибодат кунӣ бо илм, беилм не. Он чизе, он амале ки иҷро мекунӣ, илм дорӣ, ки ҳамин супориши Аллоҳ таоло аст, супориши ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Илм дорӣ, баъд мекунӣ. Ва бо кадом мақсад мекунӣ? Тарҷу савобаллоҳ. Мақсадат аз ҳамин иҷрои амал савоби Аллоҳ таолоро умед кардан, на ғарази дунёвӣ, на машҳур шудан, на обрӯ гирифтан, на пул ёфтан, бо мақсади савоб. Ва ан татрука маъсияталлоҳ, ва ин ки гуноҳро тарк кунӣ, ала нурин миналлоҳ, бо илм тарк кунӣ, доне ки Аллоҳ таоло ҳамин корро гуноҳ эълон кардааст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ҳамин кор гуноҳ аст, баъд тарк кунӣ, на ин ки аз пеши худат ба назари ман ҳамин гуноҳ аст гуфта тарк кунӣ. Не, бояд илм дошта бошӣ. Ала нурин миналлоҳ тахофу иқобаллоҳ. Мақсудатам аз тарки ҳамин амал хавфи Аллоҳ таоло бошад, на хавфи беморӣ. Масалан, арақ мехӯрӣ, бемор мешӣ, ё маводи мухаддир истифода мебарӣ, камбағал мешӣ. Аз ин чизо тарсида агар нахӯрад инсон, тақводор нест. Холис ба тарси Аллоҳ таоло, аз азоби Аллоҳ таоло ҳам дар дунё, ҳам дар охира агар тарсида тарк кунад, ин тақво ҳаст. Хулоса, кадом мӯъмине ки ба тақво бошад, вай дӯсти Аллоҳ таоло аст. Чӣ хел кунем, ки авлиёи Аллоҳ таоло шавем? Беҳтарин роҳ аввал бо фарзҳо. Аз ҳама бузургтарин амале ки инсон ба Аллоҳ таоло наздик мешавад, фарз. Масалан, ду ракат фарзи бомдод, фарзи пешин, фарзи аср, фарзи шом, фарзи хуфтан, баъд суннатҳо, баъд нофилаҳо. Яъне ғайр аз ин суннатҳое ки масалан ду ракат суннати бомдоду шаш ракат суннати пешину чор ракат суннати пеш аз асру ду ракат суннати баъди шому ду ракат суннати хуфтану се ракат витр, ғайри инҳо боз ҳашт ракат таҳаҷҷуд, ки бо витр, се ракат витр, 11 ракат мешавад, зуҳо аз ду ракат то ҳашт ракат. Вақте ки офтоб ки баромад, саҳар хестед, пеш аз он ки ба кор меред, ду ракат, ҳеҷ гапе надорад, ё чор ракат, масалан, намози зуҳр мехонед. Инҳо нофила ҳаст. Инчунин рӯзаи Рамазон фарз аст. Панҷшанбе, душанбе агар рӯза доред, нофила ҳаст. Зикрҳо нофила ҳаст, аксарияташ иловатан зикр мекунед, намоз мехонед, қироати Қуръон мекунед, инҳо зикрҳои нофила аст. Садақаи закот фарз аст, садақаҳои нофила мекунед, ба нофила ба Аллоҳи таъоло наздик мешавед. Аллоҳи таъоло гуфт, ки банда ба ягон ибодат ба Аллоҳи таъоло наздик намешавад мисли фарз. Сипас беҳтарин амале ки бандаро ба Аллоҳи таъоло наздик мекунад, нофилаҳо. Вақте ки банда нофилаҳоро илова кардан мегирад, зиёд кардан мегирад, ҳатто Аллоҳи таъоло бандаро дӯст медорад. Вақте ки дӯст дошт, дигар гӯшу чашми банда мешавад. Дигар Аллоҳи таъоло мегӯяд, ки لئن سألني لأعطينه. Бандам агар дӯсти ман шавад, баъд ҳар чизе ки аз ман пурсид, ман метиҳам, ҳар чизе ки паноҳ талаб кард, аз ҳар як бадие ман дар паноҳам мегирам. Дар ҳамин ҳолат банда авлиёи Аллоҳи таъоло мешавад. Ва Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд, ки аз усули аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки тасдиқ кардани каромоти авлиё, яъне рост гуфтан, бовар кардан ба каромоти авлиё. Каромоти авлиё чӣ аст? Каромоти авлиё: Аллоҳи таъоло авлиёи худро эҳтиром мекунад, икром мекунад, дар дунё икром мекунад, ки ин икром кардани Аллоҳи таъоло воқеан барои бандагонаш фоида дорад. Имонаш гашта зиёд мешавад, муҳаббаташ ба ин дину диёнат зиёд мешавад. وما يجري الله على أيديهم من خوارق العادات. Он каромоти авлиё чӣ аст? Он амалҳое ки Аллоҳи таъоло ба воситаи дасти онҳо иҷро мекунад, من خوارم العادة، خوارق العادات, аз одатҳои хавариқ, яъне одатҳои оддӣ не, ғайриоддӣ. Чӣ хел? في أنواع العلوم والمكاشفات. Якум қисмаш дар навъҳои илмҳо мешавад. Ино аҳли илм мефаҳмад. Масалан, Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло, агар банда валии Аллоҳ таъоло шавад, як соат мехонад, баъзе бандаҳо 10 соат мехонад, чизе ки дарёфт намекунад, ин бандаи Аллоҳ таъоло дарёфт мекунад. Як суханҳоеро дар китоб меёбад, ки оби чашмаш мебарояд. Як суханҳоеро меёбад, ки бехоҳиш ҳамин хел забонаш дар ҳаққи мусаннифи китоб дуо мекунаду дар ба Аллоҳ таъоло шукр мегӯяд, ки ҳамин масъалаи ман чандин вақт мекофтам, Аллоҳ таъоло бароям осон кард. Мукошафот, яъне кашф мешавад баъзе масъалаҳое ки намефаҳмид, дигарҳое мепурсид, онҳоям ҷавоби дақиқ дода наметонистанд. Аллоҳ таъоло илм медиҳад, фаҳм медиҳад. Чӣ хеле гуфт, ки ففهمناها سليمان, мо ба Сулаймон фаҳм додем. Бубинед, وكلا آتينا, ҳам барои Сулаймон, ҳам барои Довуд илму ҳукма додем. Ҳардуи онҳо ҳам аҳли илм буданд, олим буданд, қозӣ буданд, ҳоким буданд. ولكن ففهمناها سليمان, мо ба Сулаймон изофатан ба илм фаҳм додем. Илм — донистани як чиз على ما هو عليه في الواقع, тибқи воқеъ як чизе донистед. Агар ҳамон илми шумо ба воқеият дуруст биёяд, ҳамон илм аст. Лекин фаҳм дигар чиз аст. Фаҳм изофатан бар илм аст, ки ин каромоти авлиё ҳаст. Яъне барои чи Аллоҳ таоло ба як бандаш фаҳм дод, фаҳми амиқ дод, фаҳми чуқур дод? Як ҳадиса ба ду толибилм диҳед, ба ду олим диҳед, як олим аз як ҳадис ду се масъала мебарорад, як олим мумкин аз як ҳадис то садҳо, дусадҳо, ҳазорҳо масъала мебарорад. Фаҳмаш зиёд аст. Вақте ки оятро далел мебиёрад, мегӯяд, ки ин оят ба ин масъала чӣ алоқамандӣ дорад, мегӯяд. Лекин фаҳмаш чуқур аст. Ҳамин илм аст, ҳамин доди Аллоҳ таоло ҳаст. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Касе ҳикмат дода шавад, вай хайри бисёрро дода шудааст. Беҳтарин неъмати Аллоҳ таоло илм аст. Бинобар ин ба банда ва Аллоҳ таоло вақте ки ба дараҷаи авлиё расид, фаҳм медиҳад, кушоиш дар илм медиҳад. Масъалаҳое ки дигарҳо намефаҳманд. Барои чӣ як олим аз дигар олим фарқ мекунад? Ҳатто баъзе масъалаҳое ҳаст, ки шумо ҳамон масъалае медонед, борҳо хондед, ҳифз кардед, шунидед, аз дигар олимҳо шунидед, яке аз як олим мешунавед, ба шумо таъсир мекунад ё бо як диққати аҷоиб гӯш мекунед. Ин чӣ фарқият? Яъне фарқият беҳуда нест. Ӯ барои он ки дар нафси худаш яке онҳо авлиётар аст, вале ба Аллоҳи таъоло наздиктар аст. Вақте ки банда ба Аллоҳи таъоло наздик мешавад, Аллоҳи таъоло барои ӯ илм медиҳад. Мин анвоил улуми вал мукошафот. Хелҳои илм медиҳад. Аз дигар илмҳо бохабар мекунад. Мукошафот, баъзе чизҳое ки ба дигар одамҳо маъноҳояш махфӣ ҳаст, Аллоҳи таъоло мекушояд. Ин каромоти авлиёст. Эҳтироми Аллоҳи таъоло ҳаст ин. Ва анвоил қудрат ва таъсирот. Дуюм қисмаш ин феъл аст. Яъне қудрат ва таъсир. Таъсир мекунад, яъне асар мегузорад. Калмаъсури ан солифил умам фи суратил Каҳф ва ғайриҳо. Монанди оне ки аз умматҳои гузашта барои мо хабараш омадааст бо ривоятҳои саҳеҳ, чӣ хеле ки дар сураи Каҳф омадааст ва ғайри сураи Каҳф аз гузаштагон Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло баъзе қиссаҳоро нақл кардааст, ки Аллоҳи таъоло асҳоби Каҳфро 309 сол дар ғор хоб карданд ва баданҳои онҳоро замин нахӯрд. Баъди 309 сол бо бедор шуданд. Ин каромоти авлиё ҳаст. Онҳо пайғамбар набуданд, ки мӯъҷиза гӯем. Онҳо одамҳои ягонапараст буданд. Вақте ки шоҳи замонашон ворид шуд, мардум саҷда мекарданд ба даромаду қудуми подшоҳ. Онҳо саҷда накарданд, 7 нафар буданд. Баъд пурсид, ки инҳо кӣ ҳастанд? Гуфтанд, ки мо фақат ба Аллоҳи таъоло саҷда мекунем. Ғайри Аллоҳи таъоло ба дигар касе аз махлуқот саҷда намекунем, гуфтанд. Ки баъд ҳукми онҳоро ҳукми қатл дод, ки онҳо гурехтанд ва Аллоҳи таъоло онҳоро қувват дод ва гурехтанд ва ба яке аз ғорҳо пинҳон шуданд ва даромада хаста шуда хоб карданд. Хестанд, ки 309 сол аз байн гузаштагӣ аст. Ин каромот аст. Ва ғайри ин ва ан садри ҳазиҳил умма, инчунин аз аввали ин уммат мин ас-саҳобати ват-тобеин ва соири қурунил умма, чӣ хеле ки аз саҳобаҳо каромоти авлиё содир шуда буд ва бо ҳадисҳои саҳеҳ исбот шудааст, тобеин ва ғайра аз дигар қарнҳои уммати ислом, ва ҳия мавҷудатун фиҳа ила қиёми соа, ва каромоти авлиё то қиёмат ҳаст. Бинобар ин имом Таҳовӣ ҳам дар эътиқоди имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ ва шогирдонашон Абу Юсуф ва Муҳаммад ибни Ҳасани Шайбонӣ дар ақидаи Восития гуфтанд, ки ва нуъмину бикароматил авлиё, ва мо, яъне ақидаи аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки ба каромоти авлиё имон мебиёрем. Ва инчунин чӣ хеле ки Аллоҳ таъоло дар сураи Намл зикр кардааст аз қавми Сулаймон. Ҳазрати Сулаймон вақте ки фаҳмиданд, ки маликаи Балқис Яман як тахти подшоҳӣ доштааст, ки бисёр тахти азим, ҳатто Аллоҳ таъоло арши бузург гуфт тахти подшоҳиша. Қола ё айюҳал малау айюкум яътини биаршиҳа қабла ан яътуни муслимин. Ҳазрати Сулаймон ба мардум гуфтанд, ки эй мардум, эй қавм, кадоми шумо арши маликаи Сабаа ба назди ман мебиёрад пеш аз он ки мусалмон шуда биёрам? Хабар омад ба Сулаймон, ки маликаи Саба даъвати Сулаймонро пазируфт. Ҳазрати Сулаймон мактуб кард: иннаҳу мин Сулайман ва иннаҳу бисмиллаҳи роҳмани роҳим ан ла таълу алайя ва атуни муслимин. Ин нома аз Сулаймон аст ва ин нома бо бисмиллаҳи роҳмани роҳим шурӯъ мешавад. Калонигарӣ накунед, мусалмон шуда ба назди ман биёед. Сулаймон мактуб карданд. Баъд малика бо қавмаш маслиҳат карду гуфт: мерем, як ҳадия мебарем, Сулаймон алайҳиссаломро во мехӯрем, кани чӣ мегӯяд, гуфта ба роҳ баромаданд. Баъд Сулаймон вақте ки хабари ба роҳ баромадани онҳоро Ҳудҳуд расонид, гуфтанд, ки кадоми шумо ҳамун арши Қаср, тахти подшоҳиша ба назди ман мебиёрад, пеш аз он ки ваҳо расида биёяд. Онҳо одатан ба як моҳ аз Яман ба Канъон, ба мулки Сулаймон расида меомаданд. Яъне як масофаи якмоҳина роҳ буд. Сулаймон алайҳиссалоту вассалом гуфтанд: «Кӣ мебиёрад?» قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. Ифрит гуфтани як ҷин, ҷинно ва девҳо итоати Сулаймон алайҳиссалоту вассалом мекард. Гуфт ки ман мебиёрам, гуфт, то аз ҷот хестана. То аз ҷот хестан як маънои оддиш ҳамин шиштагӣ бошӣ то хестаната, яъне чанд сония мебиёрам. Як маънош ин аст, ки ҳазрати Сулаймон саҳар баъди офтоб баромадан ба маҷлиси қазо менишастанд то вақти пешин, яъне байни мардум ҳукм мекарданд. То аз ҷот хестана ба маънои, яъне аз замин субҳи содиқ то вақти пешина мебиёрам, ду маъно дорад. وإني عليه لقوي أمين, ва ман ба ҳамин кор қувват дорам ва амонат нигаҳдор, арша раҳанда ягон ҷо пинҳон намекунам. Яъне ман ҳам амонат нигаҳдор, ҳам бо қувват. Яъне ин сифати ҳар як коргар, ҳар як коргар, ҳар як раис, ҳар як вазир, ҳар як роҳбар бояд ҳамин ду сифата дошта бошад: қавӣ, дар ҳамин соҳа мутахассиси бо қувват, амин, амонат нигаҳдор. Як одам мутахассис, масалан ошпаз ё масалан пазандаи моҳир аст, лекин хиёнаткор аст, пула медузад, намешавад. Як одам амонат нигаҳдор аст, лекин таоми вай ҳеҷ кас намехӯрад, намешавад. Масалан, агар пазандае гиред ё ҷанговарам гиред, вазири мудофиа ҳаст, ҷанговари зур аст, хиёнаткор аст, ё хиёнаткор нест, амонат нигаҳдор асту ҷанговар нест, намешавад. Бояд ҳамин ду сифат дар ҳар як коргар дида шавад. قال الذي عنده علم من الكتاب, як марде ки дар назди ӯ илме аз китоб буд, гуфт ки أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك, ман мебиёрам пеш аз он ки ҳамин миҷҷат ба ту баргардад. Гуфтем, тарф, тарф ҳамин аст, яъне як миҷҷа зада кушоданата мебиёрам, гуфт. Ана ҳамин одам буд, ҷин набуд. Аз ин пешанги ифрит ҷин буд. Аллоҳ таоло гуфт ки قال عفريت من الجن, ифрит ном ҷинне гуфт ки ман то аз ҷот хеста намебиёрам. Сулаймон алайҳиссалоту вассалом маъқул накардам пешниҳодаша ва як одами дигае ки дар назди ӯ илми китоб буд, яъне мегӯям ки ин одам исми аъзама медонист. Яъне исми аъзама донистан ин аллакай авлиё ҳаст. Каромоти Аллоҳ таоло ба ҳамин одам ҳамин аст, ки яъне дуош мақбул аст. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك, пеш аз он ки миҷҷат ба худат баргардад, ман гиром мебиём. Вақте ки Сулаймон қабул карданд, فلما رآه مستقرا عنده, ҳамин лаҳза буд ки арши маликаи Саба, ки аршаш дар дохили ҳафт қабат қаср буд. Аввал арша сохтагӣ, баъд қаср сохтагӣ, барои он ки аз дару дарвозаҳои он қасрҳо намедаромад. Аршаш иборат аз тиллою нуқраю аз сангҳои қиматбаҳо буд. Арши подшоҳие дошт, ки Аллоҳ таоло бо вуҷуди азаматаш ва бузургияш ولها عرش عظيم, он зан арши азим дорад, гуфт. Аллоҳ таоло агар як чиза бузург гуфт, вай бузург аст. Арш дошт, дар болош қаср дошт, дар болои қаср бо қаср дошт, ҳафт қабат қаср дошт. Аз байни ҳамин қадар ҳафт қабат қаср офтоб ба дохили қасраш медаромад то пеши аршаш, баъд ба ҳамон офтоб саҷда мекард. Ибодаткунандаи офтоб буд, ки Сулаймон алайҳиссалоту вассалом ба дини ислом даъват карданд. Хулоса, Сулаймон алайҳиссалоту вассалом диданд, ки арш, яъне тахти подшоҳӣ ба маликаи Яман дар пешашон истодааст. Чӣ гуфтанд? قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر, ин фазли Парвардигори ман ба ман аст, яъне ин доди Аллоҳ таоло ба ман аст. Барои чи Аллоҳ таоло ба дигарҳои хел неъмата надоду ба Сулаймон дод? Ин доди Аллоҳ таоло, фазлу раҳмати Аллоҳ таоло барои ман аст. Барои чӣ? أأشكر أم أكفر ليبلوني, Аллоҳ таоло бо ин неъматҳо мехоҳад маро имтиҳон кунад, ки оё ман ба ивази ин неъматҳои Аллоҳ таоло шукр мекунам ё кофир мешавам. Яъне ношукрӣ мекунад. فإنما يشكر لنفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Касе шукр кунад, ба фоидаи худаш аст, барои худаш шукр гуфтааст, барои он ки Аллоҳ таоло мегӯяд, ки касе шукр кард, Аллоҳ таоло зиёда мекунад. لئن شكرتم لأزيدنكم. Аллоҳ таоло мегӯяд, ба неъматҳои Аллоҳ таоло агар шумо шукр кунед, لأزيدنكم, ман албатта зиёд мекунам. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Агар шумо куфрони неъмат кунед, Аллоҳ таоло неъмат диҳад, пулу мол диҳад, обрӯю саломатӣ диҳаду шумо оя дар гуноҳ истифода баред, дар хидмати ин дини муқаддаси ислом истифода набаред, ولئن كفرتم, куфрони неъмат кунед, إن عذابي لشديد, азоби ман бад сахт аст, мегӯяд. Дар ин ҷо ваҷҳи далел чи аст? وهذا الذي عنده علم من الكتاب ليس نبيا. Ин одаме ки дар назди Сулаймон нишастааст, пайғамбар нест. Сулаймон пайғамбар ҳастанд, арша оварда наметонистанд. Кӣ мебиёрад барои ман, гуфтанд. Кӣ метавонад аршаша биёрад? وقيل إنه كان يعلم اسم الله العظيم. Гуфта шуд, ки ҳамин одам номи Аллоҳ таолоро медонист, исми аъзама медонист. فدعا الله جل وعلا باسمه الأعظم. Бо исми аъзами Аллоҳ таоло дуо кард. فجاء العرش من اليمن في تلك اللحظة الوجيزة. Аз Яман арш бо таги замин дар як лаҳза омаду пайдо шуд. Ина мардум бо чашмонашон дидан. Дар таърих ин як, яъне, факт аст, чизи шудагӣ аст. Бинобар ин инам ба дуои ҳазрати Сулаймон аст, عليه الصلاة والسلام. Ҳар як пайғамбар, дуоҳои пайғамбарҳо ку қабул аст, лекин изофатан бар ин ба ҳар як пайғамбар Аллоҳ таоло як дуое додагӣ ҳаст, ки 100% бо қабулаш, яъне ҳамин ки дуо кард, Аллоҳ таоло дуоша қабул мекунад. Сулаймон عليه الصلاة والسلام ҳамон дуо гуфта буданд, ки وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Парвардигоро, барои ман мулке деҳ, ки баъди ман ба ҳеҷ касе натиҳӣ, гуфтанд. Як мулке барои ман деҳ, мулки дунё, ки баъди ман ба ягон касе надиҳӣ. Пайғамбар عليه الصلاة والسلام Иблиса дастгир карданд, шайтони калония. Ҳатто гуфтанд, қаппидам аз забонаш, тари забонаш дар дастам расид, гуфтанд, ҳис кардам, хостам ба ҳамин сутуни Масҷиди Набавӣ баста монам, кӯдакҳои Мадина омада бо шайтон бозӣ кунад, яъне шайтони занҷирпечқатӣ. Лекин дуои бародарам ҳазрати Сулаймонро ба хотир овардам: رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Парвардигоро, барои ман мулке деҳ, ки баъди ман ба ҳеҷ касе надода бошӣ. Аз ҷумлаи мулки Сулаймон итоати ҷинҳо ба Сулаймон عليه الصلاة والسلام буд. Аз ҷумлаи мулки Сулаймон علمنا منطق الطير. Мо забони паррандаҳоро дода шудем, забони мӯрчаҳою ҳайвонотро медонистанд. Ҳама дар итоати эшон буд, лашкари Сулаймон буданд. Дар як вақти кӯтоҳ кӯчаҳоро ба ҷои ин ки асфалту мумфарш кунанд, аз сангу аз гилу, масалан, аз лою аз ин чизо бо тилло фарш карданд. Деволҳо иборат аз тиллою нуқра буд. Кӣ ин хел мулк дорад? На дар замони мо, на дар замони қадим ин хел подшоҳҳо набуд, ки кӯчаҳои кӯчаҳош ба ҷои мумфарш шудан тиллоӣ бошад. Воқеан, Сулаймон عليه الصلاة والسلام мулки азим доштанд ба сабаби он дуо. Ва он дуо, пайғамбари мо он дуошонро дуо накарданд, захира карданд. Ҷаноби Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم он дуое ки Аллоҳ таоло барояшон дода буд, захира карданд. Гуфтанд, ман бо ин дуо рӯзи қиёмат барои умматам шафоат мекунам. Хоб, яке аз мисол ба каромоти авлиё он ҳадисе ки, асаре ки аз ҳазрати Умар رضي الله عنه собит шудааст, чӣ хеле ки дар Абу Нуайми Асбаҳонӣ ривоят карданд бо исноди ҳасан. Як ҷайшеро, як лашкареро ба Наҳованд фиристода буданд. Хоб, мисол ба каромоти авлиё аз ҳазрати Умар رضي الله عنه мебиёрем. Вақте як лашкареро ба сӯи Наҳованд фиристониданд. Ва он лашкар ба душман вомехӯрд дар қафои як кӯҳе. Душманҳо аз қафои кӯҳ меомаданд, мардум мусалмон мерафтанд ба тарафи душман, бехабар аз он ки дар қафои кӯҳ душманҳо ҳастанд. Ҳазрати Умар дар масҷиди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар рӯзи ҷумъа хутбаи ҷумъа доштанд. Ногоҳ дар байни гапашон, дар байни хутба, ҳазрати Умар гуфтанд ки: «Я Сарияту, алҷабал, алҷабала», эй Сория, ба кӯҳ, ба кӯҳ, гуфтанд. Мардум дар хутба ҳайрон шуданд. Яъне як калимае ки ба хутба алоқамандӣ надорад: «Эй Сория, ба кӯҳ, ба кӯҳ». Лекин ҳамин сухана Сория дар Ироқ шуниданд. Яъне ин агар ин гапа як суфӣ нақл кунад, мардуми, масалан, касе агар ақидаи мақсад аз асҳоби ҳадису аз ақидаи мутақаддимин бохабар бошад, мегӯяд ки ин ақидаи нодуруст аст, мегӯяд. Лекин ин ҳадис саҳеҳ аст, яъне каромоти авлиё ҳақ аст. Лекин фақат фарқ байни каромоти авлиёю байни шаъвада, байни сеҳру ҷоду ва байни каромоти дурӯғин бояд фарқ карда шавад. Ҳазрати Умар аз болои минбар: «Я ҷабал, я Сариятул ҷабал, алҷабала», эй Сория, ба кӯҳ, ба кӯҳ, гуфтанд. Сория сарлашкар буд, сухани ҳазрати Умара шунид, ба кӯҳ, ба кӯҳ шунид. Овоз овози Умар. Ҳайрон шуду мардума гуфт: «Ба кӯҳ мебароем, ба кӯҳ». Ба боло баромаданд ки лашкари душман аз поён омада гузашта рафт, яъне саломат монданд. Ва вақте ки баъди як моҳ омаданд, ҳамин ҳодисаро ба ҳазрати Умар нақл карданд ва ҳазрати Умар худашон медонистанд, хеле ин сухана гуфтанд. Барои чӣ гуфтӣ, гуфта вақте ки пурсиданд, дидан ҳазрати Умар аз болои минбар ҳолати онҳо барояшон нишон дода шуд. Ин чӣ хеле ки алон мо ба воситаи телефон аз ин ҷо ба дигар машриқ мағрибо мебинем, бо вақте ки бо навор мебинем айни замон чӣ шуда истодааст, ҳамин хел диданд бе телефон. Телефон чӣ? Мавҷ аст. Мавҷа ки офарид? Аллоҳ таоло офарид. Ҳамун мавҷа Аллоҳ таоло ба ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу нишон дод, дидан, ҳеҷ боке надорад. Хоб, инчунин Саъд ибни Аби Ваққос разияллоҳу анҳу, саҳобии бузургвор, вақте ки дар яке аз ҷангҳо сарлашкар буданд, ба саҳобаҳо гуфтанд ки байни душман ва байни инҳо баҳр буд ва ягон илоҷе аз болои баҳр гузаштан набуд. Гуфтанд ки ман дар дили ман як чизе омода истода, шумо чӣ мегӯед? Онҳо гуфтанд ки ҳар чӣ ки кардӣ, мо дар роҳи Аллоҳ таоло ҳастем, мо бандагони Аллоҳ ҳастем, мо дар роҳи Аллоҳ ҳастем, чӣ кор фармондӣ, мекунем. Гуфтанд ки ин хел бошад, аз қафои ман сайр кунед. Гуфтанд, дар болои баҳр бо аспашон роҳ рафтанд ва аз қафошон саҳобаҳо гузаштанд. فخاضوا الماء بخيولهم, аз болои об бо аспҳошон гузаштанд. فصارت الخيل كأنها تمشي على الرمال, аспҳо роҳ мегашт, гӯё ки онҳо дар болои қум роҳ мегаштанд. Ва аҷоибиш бо ин аст ки وصاروا يتحدثون وهم في وسط النهر, дар болои дарё рафта истодиянд, дар болои аспҳошон ба байни ҳамдигар гап зада равон мерафтанд дар мобайни дарё. وهو يقذف بالزبد, дарё кӯпукҳои худ, кафки худро ба берун бароварда мепартофт. Ин каромоти авлиё ҳаст. Агар қисми якум аз хотиратон нарафта бошад, аз тариқи илм ва мукошафот буд. Дар як оят, дар як ҳадис Аллоҳ таоло як фаҳми аҷиб медиҳад ба як банда, фаҳм, кушоиш, ки Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ гуфтанд ки дар ҳамин қалъаи Димишқ, вақте ки охирин маротиба зиндон шуданд, як нав Аллоҳ таоло барои мо аз хелҳои илм ва навъҳои илм кушоишҳое дод ки, гуфтанд, бисёр аз уламо ин хел кушоиша таманно мекарданд. Агар ин гапҳо дурӯғ бошад, марҳамат, китобҳои Шайхулислом истодааст, хонед. Суханҳое ки Шайхулислом гуфтанд, суханҳои шахсии худашон, ба суханҳои дигар олимҳо таққос кунед ки кӣ гуфтааст дар замонҳои пешина ин хел гапа? Ҳеҷ касе нагуфтааст. Суханҳое доранд ки хос сухани худашон аст, истинботи хос аст. Ин кушоиши Аллоҳ таоло аст ва ин навъаш дар болои об роҳ гаштан ё аз байни оташ саломат баромадан, инҳо каромоти авлиё ҳаст. Инҳо аз ҷумлаи дуюмаш таъсирҳои қудратҳо, инҳо феълҳо ҳаст. Ва инчунин аз ҷумлаи чунинаш, чӣ хеле ки ба Холид ибни Валид, саҳобии бузургвор радиаллоҳу анҳу, сарлашкар, қоиди ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, вақте ки як қалъаеро муҳосира карданд, аҳли қалъа дар дохили қалъа ҳастанд ва дар болои қалъа ҳастанд. Инҳо аз чор тараф омада қалъаро иҳота карданд. Чанд рӯз мунтазир шуданд, таслим намешуд. Ҳазрати Холид радиаллоҳу анҳу мегуфтанд, ки таслим шавед. Онҳо гуфтанд, ки ба як шарт: агар ҳамин дине, ки ту моро даъват мекунӣ, дини ҳақ бошад, Аллоҳе ки ту моро ба сӯи ӯ даъват мекунад, агар илоҳи ҳақ бошад, ана ҳамин чиза бухӯр, агар зинда мондӣ, мо мефурӯему таслим мешем, гуфтанд. Заҳр доданд. Ҳазрати Холид ибни Валид заҳра гирифтану "Бисмиллаҳи аллази ла ядурру маа исмиҳи шайъун фил арзи ва ла фис самаа ва ҳува самиул алим" гуфта хӯрданд. Ҳеҷ чӣ нашуданд, ғайр аз ин ки камтар арақ карданд. Ба номи Аллоҳе ки ба номи ӯ на дар осмон ва на дар замин чизе зарар намерасонад, гуфтанду заҳра хӯрданд. Агар ин кор барои дигар мусулмонон ҷоиз нест, мехӯрад, мемурад. Лекин он имоне ки онҳо доштанд, бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки агар якии шумо монанди кӯҳи Уҳуд тилло садақа кунед, ба нисфи кафи саҳобаҳо баробар намешавад. Барои чӣ? Барои он ки онҳо имоне доранд, боварӣ ба Аллоҳ таоло доранд, ки вай имон, он амалҳое ки саҳобаҳо иҷро мекунанд. Бинобар ин, чӣ хеле ки Абубакр ибни Айёш мегӯяд, ки "Ма сабақана Абубакрин бикафири салатин вала сиям, валакин бишайин вақара фи қалбиҳ". Абубакри Сиддиқ моро бо бисёр намоз хондану бо бисёр рӯза доштан пеш нагузашт. Рақами аввали мусулмонҳо барои чӣ шуд? Бисёр намоз мехонд? Не. Бисёр рӯза медошт? Не. Қатори мардум намозу рӯза медошт. Валакин бишайин вақара фи қалбиҳ, лекин ба як чизе ки дар дилаш буд, яъне имон. Бубинед имони Холида. Вақте ки заҳра пешниҳод кард, шубҳа накарданд ё барои ман муҳлат, ман фикр кунам, нагуфтанд, ё ягон саҳобаҳои олима машварат накарданд. Ҳамин заҳра хӯр, агар зинда ки мондӣ, мо қасрро мекушоем, мебуроем, яъне таслим мешем, гуфтанд, ки бе ягон шакку шубҳаю мунтазирӣ заҳра гирифтанду хӯрданд, ҳеҷ чӣ нашуданд. Ин аз каромоти авлиё. Хоб, ва барои чӣ Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ дар охири ақидаи Восития каромоти авлиёро зикр карда, ё Имом Таҳовӣ ҳам каромоти авлиёро зикр карданд дар ақидаи Таҳовияю гуфтанд, ки мо ба каромоти авлиё имон дорем, гуфтанд. Барои чӣ? Барои он ки мӯътазилаҳо инкори каромоти авлиё мекунанд. Мегӯям, мо ба каромоти авлиё имон надорем, ё авлиё каромот доштааст, пайғамбарҳо мӯъҷиза доштанд, сеҳргару ҷодугарҳо як амалҳоеро иҷро мекунанд, чӣ хеле ки мардуми мо мегӯянд, оба ба қафо мегардонад, ё дар назди мардум дар дохили оташ медарояд, ё корд мехалад ба баданаш, ё мор меқапад, ё дар байни масалан оташу чизҳое ки бадани одама мебурад роҳ мегардад, чизе намешавад. Ино чӣ фарқ дорад? Ҳамаш як аст, мегуфтанд. Лекин ин он чизе ки ба пайғамбарҳо мешуд, вай мӯъҷиза ном дорад. Чӣ хеле ки масалан Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам оби кам буд, дастҳои муборакашонро дохили об карданду вақте ки дастҳошонро гирифтанд, аз ангуштошон об мечакид. Ҳозир моям агар дастамоя ба об гирем, дарориму гирем, об мечакад, лекин канда мешавад баъди кам. Аз они Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам канда нашуд, омадан мегирифт, ҳатто чандин нафар саҳобаҳо ҳам сер шуданд, ҳам таҳорат карданд, ба ҳама кифоятӣ кард. Ин яке аз мӯъҷизаҳошон. Яке аз мӯъҷизаҳошон, вақте ки мушрикҳои араб омаду гуфт, ки ин моҳа ба ду тақсим кун, гуфт, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо дасташон моҳа ҳам ту карда ба ду тақсим кард. Якташа ба болои як кӯҳ монданд, як қисми дигараша ба болои дигар кӯҳ монданд. Ҳатто ҳамин воқеая вақте ки иҷро карданд, имон наоварданд, гуфтанд, ки ин чашмои мои баст, сеҳргарӣ кард. Баъди як моҳ мусофирҳо омаданд. Моҳ барои тамоми дунё як моҳ аст. Як моҳ пеш иншиқоқи қамар, ҷудошавӣ ва дукафон шудани қамарро моҳ дидед? Гуфта мардуми Макка онҳое пурсиданд, ки онҳо гуфтанд, ки бале, моҳ ба ду тақсим шуд, мо дидем. Гуфтанд, ки оҳ, сеҳрун мустамир, сеҳре бо қувват кардааст Муҳаммад, яъне як сеҳре кардааст, ки фақат ба Макка не, ба тамоми дунё расидааст, гуфтанд. Хулоса, ин мӯъҷизаҳои паёмбар, аз бузургтарин мӯъҷизаи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ягона мӯъҷизае ки то қиёмат боқӣ монд, ин Қуръони Карим аст. Ҳар як паёмбар мӯъҷиза дошт, мӯъҷизаҳошон ҳамроҳи худашон рафт. Ҳазрати Мусо агар асошонро партон, аждаҳор мешуд. Дасташонро ба таги дасташон мемондану мегирифтанд, равшанӣ медод. Лекин вақте ки Мусо аз дунё гузаштанд, мӯъҷизаҳошон ҳам қатишон рафт. Ҳазрати Исо агар нобиное ҳам ту дасташон гуди, агар чашмаша молам, бино мешуд. Кала агар сараша молам, мӯй мебуромад, мӯй шинонда намегашт, $1 ба як дон мӯ. Як кафашон гуди, ҳам ту молдагишон мӯ буромад. Песа ҳам ту дасташа мемолиданд, дуруст мешуд. Вақте ки ҳазрати Исо бардошта шуданд, дига мӯъҷизашон ҳам қатишон рафт. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам чунин мӯъҷизаҳо зиёд доштанд, ҳамаш ҳамроҳии худашон рафт, ғайри Қуръон. Қуръон мӯъҷиза ҳаст. Ягона мӯъҷизае ки то қиёмат боқӣ мемонад, ин Қуръон аст. Қуръон мӯъҷиза чӣ хел? Қуръонро касе хонад, хоҳ кофир, хоҳ мусалмон, агар ба забони арабӣ маъноша фаҳмад, вай бояд ба Қуръон таслим шавад. Қуръон яъне мӯъҷиза барои чӣ буд? Як одами кофира биё, дини муқаддаси исломро қабул кун, гӯем, ман барои чӣ ин динро қабул кунам? Ин дин чӣ хусусият доштааст, чӣ фоида дорад, гӯяд. Пайғамбарҳо, масалан, мӯъҷиза нишон медоданд. Баъд мӯъҷиза чизе ки дигарҳоро аз ин кор оҷиз мекунад, дигарҳо аз иҷрои ин кор нотавон ҳастанд. Баъд имон меовард, дид ки пайғамбар ҳақ аст, имон меовард. Дар замонаи мо Қуръон аст. Агар барои ман ягон мӯъҷиза нишон диҳед, гӯяд, ана ҳамин Қуръон аст. Тиловаташ ҳам, маънояш ҳам, тафсираш ҳам мӯъҷиза аст. Фақат фарқ байни авлиё, авлиёи Раҳмон, каромоти авлиё ва ҷоду ва сеҳри сеҳргарон чи аст? Дар ин бора Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ як китобе доранд ба номи Алфурқон байна авлиёи Раҳмани ва авлиёи Шайтон. Як ҷилд аст, дар зимни Маҷмӯи Фатово ҳам ба табъ расидааст. Фурқон яъне илме ки байни авлиёи Раҳмон ва авлиёи Шайтон ҷудоӣ меандозад. Каромоти авлиё, яке аз фарқиятҳояшро ба шумо зикр мекунам. Каромоти авлиё сабабаш имону тақво ҳаст. Як одам авлиё ҳаст, каромат дорад, сабабаш чи аст? Имон, тақво. Аммо аҳволи шайтонӣ чи? Сабабаш гуноҳ аст. Сеҳргарҳо итоати шайтон мекунанд. Масалан, сеҳргар ба наздаш ҷинне аз ҷинҳо мебиёяд, мегӯяд, ки ба пойҳоят Қуръонро ҳамчун пойафзол банд, мегӯяд. Аввал ҷунуб шав, мегӯяд. Ҷунуб мешавад. Хоҳ бо зино, асосан сеҳргаро бо маҳрамҳо зино мекунанд, бо модар, хоҳар, ҳамин хел, ё ин ки бо ягон ҳамин хел гуноҳ. Зинои оддӣ намекунад. Зино бо як зани бегона зино ҳаст, лекин бо хешовандон бузург аст, ё бо ҳамсари падар, масалан, бисёр азим аст, ё бо ҳамсари писар азим аст. Ин зинои оддӣ нест. Ё бо зани ҳамсоя. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсида шуданд, ки кадом гуноҳ бузург аст, ё Расулуллоҳ? Гуфтанд, ки ан таҷъала лиллаҳи ниддан ва ҳува халақак, ин ки Аллоҳ таоло шарик биёрӣ, ҳоло ин ки Аллоҳ таоло туро офаридааст. Ва ан тузания биҳалилати ҷарик, ин ки зани ҳамсоя кади зино кунӣ, духтари ҳамсоя кади зино кунӣ. Бо зани бегона зино кардан, бо духтари бегона зино кардан зино аст, ҳаром аст, лекин бо духтари ҳамсоя ҷурмаш азим аст, баъди ширки ба Аллоҳ оварданд. Яъне ҳамин гуна зиноҳоро мекунад, ҷунуб мешавад, баъд дар болои Қуръон мебарояду Қуръонро барои худаш ҳамчун пойафзол мебандад ба пойҳош. Сонӣ бо ҳамин роҳ гашта ба ҳоҷатхона медарояд. Дар болои Қуръон истодааст, дар ҳоҷатхона ҷунуб истодааст, баъд тилисмҳои ширкӣ мехонад, баъд шайтонҳо мегӯянд: ятабадаруна ила тоатиҳ, ба тоати ҳамин ҷодугар шитоб мекарданд. Ман тоати шуморо мекунам, ман тоати туро мекунам, чӣ фармон бидеҳ. Баъд мегӯяд ки рав фалон раиса ҳамхе кун ки мақсад аз вазифааш дилаш хунук шавад, вазифаашро тарк карда равад, ё фалон зану шавҳарро аз ҳамдигар ҷудо кун. Ҳамин хел супоришҳоро баъд медиҳад. Яъне барои чӣ супориши сеҳргар иҷро мешавад? Ба сабаби куфру гуноҳ. Вақте ки бандае аз бандаҳои Аллоҳ таолоро Аллоҳ таоло икром кунад ба сабаби имону тақво. Имрон ибни Ҳусайн бемории бавосир доштанд. Бемории бавосир доштанд, бисёр дард, ғам медод, азият медод, алам дошт. Ва Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам саҳобаҳоро аз табобат кардан бо кай манъ карда буданд. Кай оташро, оҳанро дар оташ тасфонида ба ҳамон ҷои азият зер мекунанд ба пӯсти инсон. Ҳамин навъи табобат фоида дорад, шифо ҳаст дар ҳамин навъ. Лекин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам манъ карданд, яъне макрӯҳ аст, ҳаром несту макрӯҳ аст. Касе ки ҳамина накунад савоби азим мегирад, лекин агар кунад гунаҳкор намешавад. Кай як намуди табобат. Бинобар ин аз ҷумлаи 70 000 нафар одамҳое ки ба ҷаннат беҳисобу китоб медоранд, онҳое ки кай намекунанд. Ҳазрати Имрон ибни Ҳусайн бемории бавосир дошт. Бавосир медонед, дар мақъадаш беморӣ дорад, дард мекард, азият медод, обои чашмаш мебаромад, лекин кай намекард, сабр мекард. Баъд як фаришта ҳар рӯз фаромада зиёрат мекард. Аз осмон фаришта фаромада саломат мекард қадиш. Шумо агар ягон раису ягон амиру ягон роҳбар омада ҳар бегоҳ хабар гираду зиёрат карда биравад, барои шумо як рӯҳбаландӣ ҳаст ки фалон амир омада мана зиёрат карда бирафт, дуо гирифта. Масалан, фаришта фаромада саломат карда мерафт. Мегӯяд, вақте ки дарду алам зиёд шуд, дига вақтҳо гузашт, дига сабр накардаму кай кардам. Мегӯяд, вақте ки кай кард, дига фаришта нафаромад. Баъд баъди муддате бод бемор шуд, бемориш бо авҷ гирифт, баъд дигар кай накард, бо ҳамон фаришта фаромада зиёрат мекард. Ин гапа пеш аз вафоташон, рӯзҳое ки ҷонашон наздик шуда буду дар сакароти мавт буданд, ба яке аз наздиконашон хабар доданд ки он фаришта аз рӯзе ки дига кайя тарк кардам, боз ҳамроҳи ман салом алейк мекунад, гуфта. Бинобар ин яке аз устодони бузургвори мо, гоҳ вақте ки мо донишгоҳ будем, насиҳат карда будам устодамое ки устод, шумо ҳар шаб таҳаҷҷуд хонед, вақте ки ба ватан меред, таҳаҷҷуд хонед, баъд саҳар намози бомдода рафта дар ҷамоат хонеду то офтоб баромадана дар масҷид ба мардум дарс диҳед, рӯзҳои душанбе, панҷшанбе рӯза доред, панҷ вақта дар масҷид ҷамоат хонеду баъди панҷ вақт намоз ба мардум дарсу таълим диҳед, аз бомдод то пешина, аз пешин то аср, аср то шома, аз шом то хуфтана фақат дарс диҳед, ба корҳои дунё машғул нашавед, гуфта. Якчанд бо ҳамихи амалҳоро зикр кунам. Он устодамо гуфта буданд ки ин хел кунам, фариштаҳо фуромада саломат мекунад, гуфта буданд. Воқеан, чӣ хеле ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси Ҳанзала ва Абубакр, вақте ки ҳазрати Ҳанзала ба назди Абубакр мераду мегӯяд ки Ҳанзала мунофиқ шуд, мегӯяд. Баъд Абубакр мегӯяд ки барои чӣ мунофиқ шуд? Мунофиқ дурӯя, дар назди Расулулло дигар рӯ дорад, дар пеши хонааш дигар рӯ дорад. Мунофиқо ҳамин буданд. Охир гуфтанд ки мо имон овардем, мо муъмин ҳастем, лекин онҳо ба Аллоҳу Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, рӯзи қиёмат имон надоштанд. Баъд барои чӣ, мегӯяд Абубакр, Ҳанзала мегӯяд ки охир мо дар назди Расулулло саллаллоҳу алайҳи васаллам дигар хел одам, вақте ки ба хонаю ба бозорҳо мебиёем, дигар хел одам. Яъне дар масҷид вақте ки суҳбати Расулулло саллаллоҳу алайҳи васаллам мешунавем, як одами ба тақво мешем, я дигар мешем. Бо баъди 2-се рӯз бозорҳою кӯчаҳо мегардем, дигар одам мешем. Магар ин мунофиқигарӣ нест? Ба ҳазрати Абубакр: «Дуруст мегӯӣ», гуфтану «Биё, ба назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам рафта мепурсем», гуфта, омада пурсидам. Баъд Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки لو تدومون على ما أنتم عليه لصافحتكم الملائكة في الطرقات. Агар шумо чӣ хеле ки дар пеши ман ҳастед, ҳама вақт ҳамун хел бошед, кӯчаҳонда фариштаҳо фаромада шумо ки саломат мекунад, гуфтанд. Яъне гапи устоди мо аз ҳаво набуд. Фариштаҳо аз осмон фуромада саломат мекунад, агар шумо ҳамин имонатон ҳама вақт ҳамин чӣ хеле ки дар назди Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, ҳамин хел бошад. Агар фаҳмидед, бародарои азиз, бинобар ин, яъне ки каромоти авлиё ҳақ аст ва мо ақидаи аҳли суннат валҷамоат ин аст, ки ба каромоти авлиё бовар дорем, тасдиқ мекунем. Лекин авлиёҳо لا يشهرون الكرامات عن أنفسهم, аз худашон каромотҳошонро ба мардум машҳур намекунанд. Намегӯянд, ки мақсад ман каромат дорам, мана ман ин хел шуд, он хел шуд, шаб ин хел шуд, гуфта каромотҳошонро пинҳон мекарданд. وإنما تقع لهم عند الحاجة. Баъзе каромотҳошон, ки мо бохабар шудем, дар вақтҳои ҳоҷат ба баъзе одамҳо зикр карданд, бо мақсади шаръӣ, бо мақсади нек зикр кардан ба мо расида омад. Ва илло дар уммати ислом ин қадар авлиёҳо буданд, ки онҳо каромотҳошонро ҳамроҳи худашон пинҳон карданд, намегуфтанд ба касе. Аммо аз они сеҳргарҳо ва ҷодугарҳо, инҳо бо ҳила ва бо сеҳр ва бо гуноҳ ба даст мебиёяд, бо ибодату тоат не. Бинобар ин уламо гуфтанд, ки каромоти авлиёя агар аз ғайри авлиё агар фарқ кардан хоҳед, ба суннат, ба амалаш, ба суннати ҳам одам нигоҳ кунед. Ҳамин одам тибқи суннат кор кунад, ин авлиё. Агар тибқи суннат кор накунад, ин авлиё не. Баъзе суфиҳо буданд, бесавод буданд, ибод илм надоранд, бале, як зикри ки дар назди онҳо маъруф аст, ҳамун зикре мекарданд 1000 бор, 10 000 маротиба ё 1 миллион маротиба. Баъд бо ҳамин зикрҳошон, зикрҳоям зикрҳои шаръӣ нест, зикрҳои маъсур аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нест, монанди субҳаналлоҳ, алҳамдулиллаҳ, ла илаҳа иллаллоҳ, аллоҳу акбар. Ин зикрҳо маъсур аст, инҳо аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омадагӣ аст. Зикрҳое ки суфиҳо мекунанд, баъзеш умуман аз пеши худошон аст, баъзеҳошон номҳои шайхҳошонро зикр мекунанд. Баъзе суфиҳое дидем, онҳо ба шогирдошон таълим медоданд, ки номи мана 1000 бор мегирӣ ё 10 000 бор мегирӣ, баъд ба ман шогирд мешӣ, баъд дасти пир метиҳам, масалан. Ин зикрҳо зикрҳои ботил аст. Яъне ҳамин хел корҳое кунаду агар ба дараҷаи каромоти авлиё дорам гӯяд, ин каромоти авлиё не, каромоти шайтон аст. Гоҳо ба суфиҳо ва баъзе одамҳои бесавод шайтонҳо дар сурати фаришта мефуромаданд, масалан, дар як сурати сафедӣ, дар як сурати марди зебо омада: «Ман Аллоҳ, ту то имрӯз зикрҳои хуб кардӣ, ман гуноҳҳои туро бахшидам, ту метавонӣ дигар намозҳои фарза нахонӣ, рӯзаи Рамазонро надорӣ, барои ту иҷозат, ман худам шахсан иҷозат метиҳам, ки надорӣ». Баъд он суфиҳо намедоштанд. Мо ихе суфиҳое дар Ироқ ҳам дидем, ки ба масҷид ба намози ҷамоат намебаромад, шогирдаш имоматӣ мекард, бо ҳамон шогирдаш ҳам сигарет мекашад. Гуфтем: «Чӯ пират намоз намебарояд?» Мегуфт, ки пири мо Аллоҳ таоло иҷозат додагӣ аст, ки набарояд, вай ба ҳақ расидагӣ аст, мегуфт. Дар шариати мо ин хел нест, ки ба як одам Аллоҳ таоло иҷозат додааст, ки ту фарзҳое нахон, гуфта. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамаи фарзҳоро иҷро мекарданд. Баъди Пайғамбар салам ҳама саҳобаҳо карданд, суннатҳоро карданд, нофилаҳоро карданд, ҳамаи одобҳоро риоя карданд. Яъне ин хел чиз нест, ки Аллоҳ таоло ба як одам хос гӯяд, ки ту накунӣ, не, барои ту иҷозат. Ин дурӯғ аст. Бинобар ин каромоти авлиё ҳақ аст ва мо ба каромоти авлиё имон меорем. Ва дар ин мисолҳое, ки гуфтем, рад ба аҳли ботил аст, ки ба каромоти авлиё имон надоранд. Ва ба фикрам, дар ҳамин қадар кифоятӣ мекунем ва ба боқимондаи китоб, ки шояд дар дарси оянда ба хотима мерасад. Дар суҳбати оянда иншооллоҳ шарҳу маъно мегӯем. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло барои мо ва шумо илми нофеъ ва амали солеҳ ато бинмояд ва гуноҳҳои мо ва шуморо мағфират гардонад. Дар ин дунё мусулмонӣ воқеӣ зистан ва аз ин дунё бо калимаи шаҳодат вафот кардан ва дар сарои охират ҳамроҳии Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва саҳобагон ва уламо ва авлиёуллоҳ ҳамнафас ва ҳамнишаст шуданро насиби рӯзӣ гардонад. Ва саллаллоҳу ва саллама ало набийина Муҳаммад ва ало олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаъин.